салом мухлисони бошгоҳи Барселонаи бузург. Шаби гузашта Барселона дар майдони худ дар даври нуҳуми мусобиқоти Ла Лига дастаи Валенсияро қабул намуд. Дар ин бозии душвор каталониҳо тавонистанд 3 имтиёзи заруриро ба даст оранд. Гарчанде ки пеш аз бозӣ ваъда доданд ки мухлисон имкон доранд то камновро пур намоянд, аммо ҳамагӣ нисфи майдонро мухлисон холӣ гузоштанд ва ин ҳам бо сабаби натиҷаҳои бади Барселона буд. Акнун ин ғалаба ҳам ба мухлисон ва ҳам ба бозингарон нерӯи нав мебахшад ва боварии мухлисонро ба даста дубора барқарор месозад. Мемфис Депай ва Ансу Фати дугонаи ҳамлагарони Барселонаи нав хатти дифои Валенсияро оҷизу ночор гузоштанд ва дар ин бозӣ билохира дебюти деринтизори Серхио Агюэро амалӣ гашт. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дӯстон, ман ба шумо хабари хуш дорам. Паго Лигаи Чемпионҳо бармегардад. Ҳарчанде ки Барселона дар ин турнир он қадар хуб баромад накарда истодааст, вале умедворем ки аз рӯзи чоршанбе ин хатогиҳои худро ислоҳ мекунад. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин барои нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барстратиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имконатро аз даст надиҳед. Дар ҳайати асосии даста дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Дест, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Френки Де Йонг, Бускетс, Роберто ва Габи, ҳуҷумкунандагон Мемфис Депай ва Ансу Фати. Дар дақиқаи дуюми бозӣ аллакай ҳамлагарони Барса ҳуҷуми хатарнок ба сӯи дарвозаи Валенсия анҷом доданд. Аз канори рост Депай тӯбро ба марказ равон сохт, вале пасаш дақиқ набуд, аммо хатогии ӯро Дест бо суръати баландаш ислоҳ намуда тӯбро ба Гави равон сохт ва ӯ аз маркази майдон партофти дарозе ба Ансу Фати аз байни бозингарони Валенсия анҷом дод ва Фати тӯбро соҳиб гашта аз канори чапи ҷаримагӯи рақиб зарба зад, аммо зарбааш дақиқ набуд. Дар дақиқаи панҷуми бозӣ Валенсия соҳиби зарбаи кунҷӣ гашт ва партофти аввали онҳоро муҳофизатгарони Барселона, аниқтараш Жорди Алба берун аз ҷаримагӯҳ сохт, вале муҳофизатгари Валенсия Хосе Луис Гая бо зарбаи иловагӣ ба кунҷи дарвозаи Тер Штеген ҳисоби бозиро кушод. Дар дақиқаи даҳуми бозӣ Жорди Алба бо усули маъмулии худ аз канори чап баъди паси Гави тӯбро ба канори рости ҷаримагӯи рақиб ки он ҷо Дест қарор дошт равон кард, аммо муҳофизатгарони Валенсия тавонистанд ки тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кунанд. Дар дақиқаи 13-уми бозӣ Ансу Фати ҳисоби бозиро баробар намуд. Шуруъ аз паси Тер Штеген бозингарони Барселона бо услуби тики-така баъди якчанд пас тӯбро ба Ансу Фати расонинданд ва Фати аз канори чап тӯбро ба Депай ки дар маркази ҷаримагӯҳ қарор дошт равон сохта худаш суръаташро баланд кард ва баъди паси Депай Фати ба мавқеи зарбазанӣ баромада мисли Месси ба кунҷи рости дарвозаи рақиб зарба зад ва дарвозабон Силисинро оҷиз гардонида ҳисоби бозиро 1-1 кард. Дар дақиқаи 39-уми бозӣ комбинатсия ки Ансу Фати бо бозингарони Барса анҷом дод на танҳо бозингарони Валенсия балки тамоми мухлисони майдонро дар ҳайрат гузошт. Фати тӯбро ба Алба дод ва Алба ба Фати тӯбро баргардонд. Баъдам мисли голи аввал Фати ба маркази ҷаримагӯҳ ба Депай пас дод ва суръаташро баланд кард. Муҳофизатгарони Валенсия гумон карданд ки мисли голи аввал Депай тӯбро ба Фати бармегардонад ва ҳама ба сӯи Ансу шитоб карданд, вале Депай баъди каме таваққуф тӯбро ба Алба ки худаш танҳо дар канори чап қарор дошт равон сохт ва Алба бо як расиш тӯбро ба Ансу Фати баргардонд ки бо як зарба метавонист тӯбро вориди дарвоза намояд, вале Гая ӯро аз поя афтонид ва товари марказӣ ба зарбаи ҷаримавии 11 метра ишора кард. Мемфис Депай пеналтиро моҳирона иҷро намуда ҳисоби бозиро 2-1 ба фоидаи каталониҳо кард. Ҳамин тавр қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. Роналд Куман бисёр тактикаи зираконаро амалӣ намуд. Аз оғози бозӣ аллакай ӯ мавқеи бозингаронро иваз намуда Роберторо ба ҷои Дест муҳофизатгар намуда худи Дестро бовар намекунед. Ҳамлагари канори рост кард ва ин ҳам натиҷаи хуби ғайриинтизор дод ва Дест дар ин мавқеъ яке аз беҳтарин бозингарони майдон шуд. Аммо боз ҳам ҳамон хатогиҳое ки дар бозиҳои гузашта мекарданд муҳофизатгарон такрор намуданд. Агар хато накунам, ин аллакай чорум бозӣ аст ки дар оғози бозӣ мо гол сар медиҳем. Ба Жорди Алба муҳофизатгари пуртаҷриба нобахшиднӣ аст ки тӯбро аз ҷаримагӯҳи худ ба маркази майдон берун кунад. ҳадди ақал тӯбро ба аут ё ин ки бозам ба зарбаи кунҷӣ бояд равон месохт, зеро дар ин ҳолат бозингарон ҷойҳои худро ишғол мекарданд ва имкони гол сар додан хеле кам мегардид. Аммо ӯ ба ҳар ҳол шитоб кард ва кӯшиш намуд ки хатогиашро ислоҳ намояд, вале ниммуҳофизатгарони марказии мо дар куҷо буданд ки тӯбро озодона муҳофизатгари дастаи рақиб соҳиб гашт. Тер Штегенро дар ин гол гунаҳгор
кардан маъно надорад, зеро ӯ имкони зарбаи рақибро омӯхтан аз байни бозингарон надошт. Дар дақиқаи 50-уми қисми дуюми бозӣ Ансу Фати имкони дубл кардан дошт, вале дарвозабони Валенсия тӯбро ба зарбаи кунҷӣ фиристод. 2 дақиқа баъд аз ин Валенсия метавонист ҳисобро баробар созад, вале Тер Штеген нагузашт ки зарбаи онҳо бо гол анҷом ёбад. Дар дақиқаи 57-ум Гонсало Гедеш берун аз ҷаримагоҳ зарбаи олӣ зад ва бозам Тер Штеген тавонист ки Барселонаро наҷот диҳад. Филиппе Каутино дар дақиқаи 59-уми бозӣ Ансу Фатиро иваз намуда вориди майдон шуд. Дар дақиқаи 85-уми бозӣ Сержино Дест ду муҳофизатгари Валенсияро фирия дода тӯбро ба Каутино ки худаш танҳо дар назди дарвозабони рақиб меистод равон сохт ва баъди тӯбро қарор доданаш зарба зада тӯбро аз байни пойҳои дарвозабон вориди дарвоза намуда ҳисоби бозиро 3-1 ба фоидаи Барселона кард. Чанд дақиқа баъд аз ин гол таҳти кафкубиҳо мухлисон дар Камно Сержино Дест майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ Серхио Агуэро вориди майдон гашта расман дар Барселона дебют намуд. Ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи каталониҳо анҷом ёфт. махсусан Сержино Дестро бояд қайд кунем ки аз баъзе ҳамлагарон дида ин муҳофизатгар натиҷаи беҳтар нишон дод. Партофти головари ӯ дар охири бозӣ кофӣ аст, зеро ӯ ба танҳоӣ ҳолати головар эҷод намуда ва ҳатто эҳсос кард ки Каутино дар ҳолати нобозӣ қарор надорад ва ба ӯ пас дод. Ба чунин кор ҳатто ҳамлагарони ҳозираи Барселона қодир нестанд. Каутиноро низ табрик мекунем ки аз курсиҳои эҳтиётӣ ба майдон омада бо голаш ғолибияти Барселонаро дар ин бозӣ кафолат бахшид. Мемфис Депай баъди дақиқаҳои 60-ум бозиашро гум мекунад ва сабабаш шояд дар он аст ки дар бозиҳои пештара ӯ худаш ба танҳоӣ ҳамлаҳои Барселонаро бар дӯш гирифта бозиро пеш мебурд. Акнун бозингарони ҷароҳатбардошта ба саф баргаштанд ва рақобат барои ҳайати асосӣ бештар мешавад ва ин ғалаба пеш аз Эл Классико рӯҳияву ангезаи бозингаронро баланд месозад. Роналд Куманро мебояд пеш аз бозиҳо бахусус пеш аз Классико дарси фаҳмондадиҳӣ барои муҳофизатгарони Барселона гузаронад, зеро бо ин голҳое ки дар оғози бозиҳо сар медиҳанд дар то бозиҳо натиҷаи хубро умед кардан бисёр душвор аст. Ба ҳар ҳол Барселона барқарор шуда истодааст ва акнун умед дорем ки ҳамин гуна Реалро низ шикаст медиҳем. Шумо чӣ дӯстон, аз бозии шабина қаноатманд шудед ё ин ки не? Чиро бояд Роналд Куман иваз намояд ки бозӣ бозам беҳтар шавад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.